Sechka elegant. Soли барориш 98. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аскафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, 2 ойначаҳои пеш электроника, менҷа CD плеер дорад, 2 сидениҳои пеш обогрев сидени, сентр замок, пробег 218 000 км пробег. Мани ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин. мотор 2.4 сӯзишвориш газ бензин гази евро 4. расход чанде? расход 65 расходаш 10 та газки 65 км мегардад. ва ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 747 07 04. Opel Ashka соли барориш 2007. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. 4 паҳроникҳои қафо. дохили салон 2 ойнаҳои пеш электропакет, ойначаҳошам электроника. коробкаш автомат. сентр замок, режими спорташ аст, мультирол, релош лифт, пробег 187 000 км пробег. ин ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мотор 1.8 Екатек сӯзишвориш бензин. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 65 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 856 23 00. некси соли барориш 98. мани намуди берунаи мошин. мани намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, менҷа CD плеер дорад, пробег 197 000 км пробег. ин ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 сӯзишвориш газ бензин. расход чанде? газ кеди. расходаш 10 та газки 100 км мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 18 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 834 33 33. Hyundai Avante соли барориш 2014. мошин вагонни. мани намуди берунаи мошин дӯстон. мани намуд аз қафои мошин. ин 4 паҳроникҳои қафо мане. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, ойначаҳош электроника, коробкаш автомат, 2 сидениҳои пеш гарму хунук дӯстон. мана CD плеер дорад, монитор дорад, ҳама наворотош аст. калиташ стоп старт. пробегаш 151 000 км пробег. ин ҳолати салони мошин.
ҳолати салони қафои мошин, сиденьёш кожаный. мотор 1.6 GDI до'ston, so'zishvorish benzin. Rasxod qancha? Rasxodаш 5.6 litr va 100 km megada. Men holati motori moshin. Daxili sharbe. Narxi moshin 135,000 somon bo savdo meshavad. Telefon baroyi ma'lumot 92 702 0000. BMW Pятерка, soli barorish 96. Mani namudi bernay moshin do'ston aziz. намуд аз қафои мошин. این قفاش به 4 پهلوانیکای قفا منه. داخلی سالن 4 الکتر پاکت، 2 آینه چای پیش الکترونیکه، коробкаш автомат، اینجا سنتر زماک دارد، سی دی پلیر، مولتی رول، رولوش لیفت، پرابیگ 257,000 کیلومتر پرابیگ. این هولت سالونی ماشین، هولت سالونی قفای ماشین. موتور 2.3 سوزشوارش گاز بنزین، گازی یورو 4. راسخود چنده؟ راسخودش 10 تا گازکی 65-70 کیلومتر میگردد. این هولتی موتوری ماشین. нархи мошин 35,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 709 17 17. Seshka Elegans, соли барориш 2000. Мани намуди бернаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа USB CD плеер дорад, 2 сиденияи пеша ба агрев сидени, сентр замок, пробег 377,000 километр пробег. ва ин ҳолати салони мошин сиденияш кожаный мебошад. ва ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мотор 2 сӯзишвориш газ бензин, гази евро 4. расход чанде? газгирӣ чанде мегардад? 10 та газгирӣ 80 километр мегардад дӯстон. ва ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 70,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 765 51 21. Mercedes Benz Sechka, соли барориш 94. мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. این قفاش به задний камера دارد با این پررونی дополнительной задержки. داخلی салон коробкаш механика, اینجا CD плеер, сентр замок, пробег 342,000 километр пробег. این ҳолати салони мошин. ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 сӯзишвориш газ бензин дӯстон. ҳуҷҷатош 1 солина. нархаш набу 40,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 877 78 33.